мулоқоти навбатии номзад ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон бо интихобкунандагон доир гардид. вохӯри субҳи имрӯз санаи 11 июл дар толори муассисаи таълимии рақами 28 шаҳри хуҷанд бо иштироки васеи интихобкунандагон баргузор шуд. 3 нафар номзадони вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ки ба ивази вакилӣ хориҷшуда дар ҳавзаи ҳудудии якмандатии интихоботии хуҷанд 13 пешбарӣ карда шуданд, бо интихобкунандагон мулоқот намуданд. онҳо ҳангоми суханронӣ ба интихобкунандагон оиди барномаи пеш аз интихоботии худ маълумот дода, нуқтаҳои муҳими онро тавзеҳ доданд. дар барномае ки бевосита аз барномаи ҳизбӣ ислоҳоти иқтисодӣ такя намуда бармеояд, хеле масъалаҳои зиёди ҳалталаб яъне гузошта шудааст ки он барои амалӣ гардонидан ман ҷодаҳои муҳимашро ба қайд гирифта ба он такя намудам ки то ки дар иҷроишаш дар якҷоягӣ дар умумият онро то ба иҷроиши амалӣ бо баровардану яъне бевосита коркард намудани он қонунҳое ки амалӣ гардани он ба санадҳои меъёрии онро таъмин карда метавонад, яъне ба он саҳм дошта бошам. албатта ҳар як он дархосту он хоҳишҳое ки дар мардуми мо ҳаст барои беҳбудӣ ва некаҳволии мо равона карда шудааст ва ба рушди иҷтимоӣ иқтисодии мамлакатамон бевосита асос мебошад, ба он яъне такя намуда бештар ба такя иҷроиши сатҳи иҷтимоии аҳолиямон ки сатҳи иҷтимоии аҳолиямон аз чӣ бармеояд? Ин солимии аҳолиямон, ин донишмандиамон, ба фарҳанг будан, ба таърихи кӯҳансолии худамон содиқ ва онро дар сатҳи ҷаҳонӣ бардоштан ин бештар яъне такя мекунад ки аз он бармеояд ки то кадом андоза мо ба иқтисодиёти мо дар ин замина такя менамоем. номзад ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ба ивази вакилӣ хориҷ шуда дар ҳавзаи ҳудудии якмандатии интихоботии хуҷанд 13 маъсума муинӣ пешбарӣ карда шудааст. шахси бо эътимоди мавсуф доценти донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров Нодир Солиҷонов баромад намуда аз фаъолияти меҳнатӣ ва тарҷумаи ҳоли маъсума муинӣ ба ҳозирин маълумот дод. вай таъкид кард ки фаъолияти меҳнатии маъсума муинӣ аз моҳи сентябри соли 2003 ба ҳайси омӯзгори донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон оғоз шуда то соли 2009 дар ин муассиса кор кардааст. аз соли 2009 то соли 2014 дар вазифаи муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз соли 2014 то соли 2017 муовини якуми раиси кумитаи кор бо ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият намудааст. аз 12 январи соли 2017 бошад ба ҳайси муовини раиси шаҳри Душанбе таъин гардида то 26 январи соли 2022 дар ҳамин вазифа кору фаъолият кардааст. аз 26 январи соли 2022 бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Бӯстони вилояти Суғд ва аз 30 майи соли 2022 раиси шаҳри Бӯстон таъин гардидааст. Комизрои ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд дар пешбарӣ намудани ин номзад ин шахс ҳамчун номзад ба вакили маҷлиси намояндагон хато накардааст ва боварии комил дорад ки минбаъд баъди интихобот дастбордор шудан ҳам дар таҳйии қонунҳои ҳаётан муҳим дар мусоидат намудан ҳалли масъалаҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ, хоҷагии шаҳри Хуҷанд як саҳми арзандаи хишро мегузорам. من اینجا یک نکته را ذکر کردم که ترجمه حالشان، سرنوشتشان، فعالیت مهنتشان مثل دیگر آدم ها است، لیکن گفتم که جوامع معنویشان تماما دیگر است. برای همین بعضی جهت‌های آن را من حاضر برای شما ذکر میکنم. من با سری بلند با افتخارمندی گفته میتوانم که نامزدی ما نامزدی کوچکی نیستند، برعکس نامزده هستند که آن کس از خردی از ایام دانشجویی به کارهای انتخابات، برگزاری انتخابات، دولت و دولتداری سر کار داشتند.
در ادامه واخوری به انتخاب کنندگان دایر به کار و فعالیت و ترجمه حالی وکیل خودپیشبر منصفه پولوتوه نیز معلومات داده شد. تاکید گردید که فعالیت مهنتی وکیل خودپیشبر منصفه پولوتوه در دانشگاه دولتی حقوق بیزنس و سیاسی تاجیکستان آغاز شده تا امروز در این بارگاه علم کار و فعالیت دارد و در تربیت صدها نسل جوان سهم گذار است. Полотова Мунзифа Абдусатторовна 16 сентября соли 1985 در شهر خوجند در آیوه زیایی به دنیا آمدند. پس از ختم اعلای مکتب میانه رقم 27 شهر خوجند سال 2002 به دانشگاه دولتی خوجند به نام اکادمیک باباجان غفورов فاکولته فیلولوژی تاجیک شعبه روزنامه‌نگاری داخل شده. سال 2007 با اختصاص روزنامه‌نگار آموزگار ختم نمودند. فعالیت مهنتیشان را خود همان سال در دانشگاه دولتی حقوق بیزنس و سیاست تاجیکستان به حیث کاتب کارگزار آغاز نموده. از سال 2010 پرورد و فعالیت آموزگاری شروع نمودند. خود همان سال به اسپرانتور بارگاه مذکور داخل شده استیپندی رئیس ولایت سولت را سزاوار گردیده است. از سال 2019 اعضای حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان. سال 2021 مکتب ذخیره‌های کادری کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ولایت سولت را ختم کرده است. باید گفت که انتخابات نامزد به وکیل مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان به عوض وکیل خارج شده در حوزه حدودی یک ماندتی انتخاباتی خوجند 13 سنه 16 ایول سال 2023 برگزار می گردد و در آن تمامی ساکنان شهر خوجند اشتراک نموده به طرفداری نامزدی ارزنده آواز می دهند. گزارش فرزانه شمسی و نسیم رحیموف برای برنامه اطلاعاتی خبر.